шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. Игор Конашенков, намояндаи расмии вазорати мудофиаи Русия, шоми 2 март бори аввал арқоми мушаххасеро дар бораи талафоти ҷонии артиши ин кишвар дар Украина нашр кард. Аммо ӯ мегӯяд талафоти ҷониби Украина дар як ҳафтаи аввали амалиёти махсуси ҳарбӣ хеле бештар аст. Мутаассифона дар байни рафиқони мо ки дар ин амалиёти махсуси ҳарбӣ иштирок доранд талафот ҳаст. 498 ҳарбии Русия ҳангоми иҷрои қарзи ҳарбии худ ба ҳалока расиданд. 1597 тан аз ҳамсангарони мо ҷароҳат бардоштанд, хабар дод генерал Конашенков. Дар айни замон афзуд намояндаи вазорати мудофиаи Русия талафоти ҷонии тарафи Украина ба маротиб бештар буда 2870 нафар аз нерӯҳои он кишвар кушта ва ҳудуди 3700 тани дигараш захмӣ шуданд. Ин дар ҳолест ки ситоди кулли артиши Украина мегӯяд ки талафоти ҷонии нерӯҳои Русия аз 24 феврал то 2 март 5840 нафарро ташкил дод, вале ин ниҳод мушаххас накардааст ки ин рақам танҳо кушташудаҳоро дар бар мегирад ё ҳам куштаҳо ва ҳам захмиҳоро. Артиши Украина чанд рӯзи охир дар бораи талафоти ҷониби худ ягон рақами ҷадид нашр накардааст.